Ҳазрат, баъзе блогерҳо конкурс ташкил карда буданд, монанди лотерея, қиморла 500 сум бихарӣ, мегӯ, мошин мебозӣ, гуфтам, ки мардума ҳамин рош тафрид кардиси. Ин кор дуруста ё қиморда медорад? Ин қимора, қимори мутлақа, бешаку шубҳа. Ҳар амал, ҳар коре ки мақсад ки маблағ мемонӣ, ё ай маблағат бештар мегирӣ, ё маблағат ай дастат мерава, ин қимора мутлақ ҳаромай, наузу билло. Касе агар амра ҳалол будуна, ай доиратул ислом хориҷ мешавад. Агар касе надониста ҳамин кора карда боша, бояд тавба кунаву пуле ки ай мардум гирифтааст, бар бигардуна бита. Ва илои қимор аз гуноҳҳои кабираай, бисёр ҳукмаш сахтай. Инна алхамра валмайсира вал-ансоба вал-азлома риҷсу мин амали шайтон. Худои бузург дар Қуръон гуфт: шаробнӯшӣ, қиморбозӣ, майсираш қиморбозӣ ай, бутпарастӣ, дар пеши бут қуръапартофтан, ино наҷосате ҳастанд аз амалҳои шайтонӣ. Бояд тавба куна, пули мардума бар бигардуна бита ва бифаҳма, ки ҳаром ай, қимора. Чӣ ҷои ин кор ки ин ҷои шаку шубҳа нестай. Билфарзи ду кас билярд бозӣ мекунанд, мега, ки касе агар бозиро, пулакӣ нест, ина мисол, касе мега, бозиро бохт, суми билярда ҳамон мета. Ӯ барои бозӣ пул метику, анами қимор мешава, ҳаром мешава, ки бозӣ кардааст ку мардак, бояд пули амура бита. Не ки агар ҳами шарт ҳамин бошад, ки одами бохтагӣ суми билярд намета, ялакай шарти қимора, ҳаром мешавад. Ҳеҷ ҷои шак нест, ки амал қимор аста, ҳаром аст.